ассалому алайкум кадвонони азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. бо хоҳиши сершумури шумо тарзи таҳияи хамири варақин. маводи лозим: ба мо 1 паймона шир лозим аст ва 1 паймона оби ширгарм ва баъдан ба он 1 қошуқча намак илова мекунем ва 3 қошуқ шакар. албатта ширинтар ҳам кунед мешавад, вале ҳамин ба фикрам ҳамин миқдор кофӣ аст. хуб омехта мекунем ва баъдан ба он 1 бастаи хамирмоя илова мекунем. ҳамаро хуб омехта мекунем ва ба миқдори 5 паймона ё 625 грамм орд меандозем. орду элак карда хамирамонро мехелем. хамири варақини мо бале бо хамирмоя ҳаст ва хамири варақини бехамирмоя ҳам ҳаст ва имрӯз мо тарзи хамирмоядорашро таҳия мекунем ва баъдан ба хамирамон 50 грамм ва ё 70 грамм, аз ман 70 грамм рафт, илова мекунем маскаро ва агар бибинед ки дастатон мечаспад, бо камтари дигар маска илова кунед. барои ҳамин дар дастур масалан 50 грамм гуфта шудааст, вале ман дидам ки ҳоло ҳам хамир часпактар аст. барои ҳамин боз камтари дигар, яъне тақрибан 70 грамм маска рафт. акнун хамирро мепечонем ва ба муддати ним соат мегузорем ки хамири мо бирасад ва то ин муддат ба мо 250 грамм маска лозим аст. барои ин ба мо коғази равғанин лозим аст. маска ҳатман бояд 82% бошад ва маскаро ҳамон гуна ки дар навор мебинед майда майда карда дар коғази равғанин мегузорем ва ин коғази равғанин ҳоло боз дар раванди кор ба мо лозим мешавад. барои ҳамин ҳозир дар он маскаро ба шакли чоркунҷа медарорем ва баъдан онро дар муддати ягон 20-30 дақиқа дар яхчол мегузорем. барои оне ки маска бояд на аз ҳад мулоим бошад ва на аз ҳад сахт бошад. барои ҳамин бояд дар ҳарорати мӯътадиле бошад ки ҳам ҳарорати хамир ва ҳам ҳарорати маска бояд як бошанд. барои ҳамин ҳозир мо онро тунук карда ба шакли чоркунҷа медарорем. коғази зиёдатиро мебурему мегирем ва онро ба муддати тақрибан 20-30 дақиқа то замоне ки хамир мерасад дар яхчол мемонем. ман худам бори аввал ин хамирро тайёр карда истодам ва рости гап шояд ки дуюм бор накунам, барое ки як рӯз вақти маро гирифтам ин кор ва ба фикри ман ки қиматтарин чиз вақт аст ва ин як ба назари худи ман ҳамин гуна расид ки як исрофи вақт буд, дар ҳоле ки ҳамин тарзи хамир тайёраш дар мағозаҳо ҳаст, вале аз сабабе ки бисёр духтарҳо хоҳиш карданд, ман ваъда карда будам, барои ҳамин тарзи таҳияашро имрӯз мегузорам ва хамири мо расид. хамирро рост мекунем ва мегузорем як 10 дақиқа камтар рӯ гирад, то ки хамир агар рӯ нагирад кор кардан душвор мешавад. хамири мо 10 дақиқа гузашт, онро тунук мекунем ва хамирро дарозрӯя тунук мекунем ва хамири моро бибинед ки чӣ қадар хуб аст. мо инро ба забони маҳаллӣ мегӯем ки ғузак додааст. ба русӣ пузыркӣ мешавад. андамин хел ҳолат нишонаи он аст ки хамир хеле хуб аст ва хамирро дарозрӯя тунук мекунем. акнун маскаро ки мо инро барвақттар аз яхдон яхчол бароварда будем, ҳозир онро дохили хамир мекунем ва хамирро мепечонему. акнун оҳиста оҳиста хамирамонро тунук мекунем. сабаби ҳамин ҳозир агар аҳамият диҳед, хамири мо сафед аст. вақте ки мо 3 бор 4 бор боз дам гирифта боз 3 бори дигар хамирро тунук мекунем, ба хотири ҳамин аст ки маска пурра дар хамир ҳал шавад. яъне дар охири кор худатон шоҳид мешавед ки хамири мо маска вақте ки пурра ҳал шуд ранги зардро мегирад, яъне маска пурра дар хамир ҳал мешавад ва ҳадафи ана ҳамин 3 бор тунук кардану так кардан, тунук кардану так карданам ба хотири ҳамин аст. ҳамин амалро мо 3 бор анҷом медиҳем
тунук мекунем, ба ҳамин тартиб так мекунем ва боз тарафи 90 градус дигар тараф гузаронида боз тунук мекунем. Дар аввал бояд боз тирак ҳамин хел фишор диҳем, то ки маска ба ҳар тараф неву ба як раванди хуб тақсим шавад, яъне дар як ҷо бисёру дар як ҷо кам нашавад. ва акнун 3 бор ки кардем, баъди 3 бор тунук мекунем, боз печонида ба муддати 30 дақиқа ҳатто бештар ҳам монед дар яхчол мегузорем. агар дар рафти кор масалан шумо як бор тунук кардеду дидед ки маскаи шумо аз ҳад зиёд об шудааст, маска аз дохили хамир берун шуда истодааст ва ё тамоман масалан хамир мекафад, ҳамин ҳолатҳоро агар дидед, хубаш хамирро печонеду дар яхчол нигоҳ доред. як ним соат истад, баъд коратонро давом диҳед. ҳозир мо хамирро баъди 3 бори тунук кардану печонидан ба муддати 30 дақиқа дар яхчол мемонем. баъд ҷои кориро ман печонида мемонам, барои он ки бе он ҳам шустани он ҳеҷ зарурат надорад, чун боз ҳамин корро такрор мекунем. анакун хамири мо 30 дақиқа дар яхчол истод ва ҳозир каме боз сатҳи кориро орд мекунем ва боз ба ҳамун тартиб 3 бори дигар хамирро тунук мекунем. яъне тунук мекунем, таҳ мекунем, тунук мекунему таҳ мекунем ба ҳамин тартиб. ва чихеле ки мебинед хамири мо аллакай зард шудааст, яъне маска пурра дар хамир ҳал шудааст. боз 30 дақиқаи дигар дар яхчол мемонем. баъди 30 дақиқа ана акнун хамири мо тайёр аст. хамирро тунук кардам, дарозиаш 55 сантиметр ва бараш 25 сантиметр шудааст. ҳозир ин хамири мо тайёр ки ҳаст, вале ман ҳамаи онро ҳозир истифода карда намехоҳам, зарурати ин корро надорам ва барои санҷиш аз ҳамин хамир як қисмашро мебурам ва тарзи буриданаш ана ҳамин расме ки мебинед, ана ҳамин тарз бояд бошад. ман танҳо яктоашро барои санҷиш мебурам, мепазам ва мебинем ки ҳамин хамир дар ҳақиқат чӣ хел шуд. дигарашро бошад печонида мемонам дар яхдон, яъне морозилник, ин то 2-3 моҳ меистад. барои ҳамин ман инашро печонида мемонам, чун ба ман ҳозир зарур нест ва танҳо яктоашро бурида гирифтам барои санҷидан ки бибинам ки хамир чӣ гуна аст. ман ҳам худам бори аввал ин корро карда истодам ва пеш аз оне ки бикунам ман дастурҳои бисёрро омӯхтам. мутаассифона дар ҳар дастур ба тарзи худ навишта шудааст ва ман кӯшиш кардам аз миёни ҳамин дастурҳо як чизе ки ба ҳақиқат наздиктар аст ҳамонро интихоб кунам. ба шакли классикӣ ана ҳамин наздик аст. хамирро мепечонем ва 30 дақиқа рӯяшро печонида мемонем. баъди 30 дақиқа дар тафдон аввал дар рӯяш тухм мемолем. дар тафдон ба ҳарорати 200 дараҷа аввал мепазем 7 дақиқа, баъдан ҳароратро паст мекунем. дар дастур навишта шуда буд 190, вале баъди пухтан ман дидам ки набояд ҳароратро пасттар кунем, чунки рӯяш хеле нағз пухта шудааст ва дохилаш дар мобайн камтар мондааст. ҳозир биёд мебинем чӣ хел пухта шудааст. дохилаш хеле резонак омад, қабатҳояш ҳам бинед маълум аст. ва ҳозир биёд дохилашро мебинем, барои ки берунаш резонак аст, ҳамаш хуб аст. воқеан як тамоми ошхонаро як бӯи хуш гирифтааст. ва дохилашро биёд мебинем. ва дохилашро ҳозир ман боридам ва бубинед ки дохилашро бубинед ки ҳароратро ҳоло ҳам паст кардан дар кор будааст, барое ки мобайнашро бинед камакар как чихел ки мегӯянд диладор аст, камтар мобайнро бинед, яъне ҳарорати 190 неву 170 гирифтан дар кор аст. чун ман бори аввал кардам ва ҳамон дастуреро ки гирифтам 190 навишта шуда буд, вале барои шумо 170 менависам.
ولی کناره‌هایش رو ببینید که خیلی خوب پخته شدن، یگان گیله‌دار نیست، خیلی رزونک است، تنها مبین مونده است، یعنی حرارت رو باید پس کردن در کنید. امیدوارم پسندتان اومد. تشکر زیاد.